Assalomu alaykum namoyandagoni giromi va to'g'ri shuma sharh mumkin qabul gurushi hafta dar barnome xalqi hafta kishvar manzorat megarda dar suda Shamsi Navruzov nafuz bozorda xabar borishi shavad. Дар 6 моҳи соли ҷорӣ беш аз 98 ҳазор нафар сокинони вилоят ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. бурдубохти соҳаҳои мухталиф шаҳри Хуҷанд дар 6 моҳи аввали соли 2022 натиҷагирӣ карда шуд. собиқадори матбуоти тоҷик Файзулло Атохуҷев 75 сола шуд. Зодрӯзи соҳибҷашн дар идораи розномаи вилоятии ҳақиқати суғд таҷлил гардид. дар китобхонаи илмии донишгоҳи давлатии Хуҷанд 2 толори алоҳида ифтитоҳ шуд. муроҷиати шаҳрвандони дохилӣ ва хориҷӣ ба бойгони шаҳри Хуҷанд сол аз сол зиёд мешавад. дар нимсоли аввали соли 2022 на ҳисоби сокинони вилояти суғд беш аз 98 ҳазор нафар ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. онҳо асосан барои кор ба Федератсияи Россия сафар мекунанд. раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти суғд дар асоси шартномаи тарафайн бо ширкатҳои хориҷа низ дар ин давра шумораи муайяни сокинонро низ бо ҷои корӣ таъмин намудааст. дар 6 моҳи соли 2022 аз ҳисоби сокинони вилояти суғд 98142 нафар ба Федератсияи Россия ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. аз ин шумора 70741 нафар мардон ва 7401 нафари дигарро занон ташкил медиҳанд. дар ин бора аз раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти суғд хабар доданд. бино ба иттилои масъулин соли ҷорӣ аз ҳисоби боз шудани роҳҳои ҳавоӣ шумораи муҳоҷирон низ бештар шудааст. гуфта шуд ки яке аз самтҳои фаъолияти раёсат ин бо ҷои кор таъмин намудани сокинон дар хориҷа мебошад. дар асоси шартномаи тарафайн соли ҷорӣ ба миқдори муайян раёсати хадамоти муҳоҷират сокинони вилоятро дар ширкатҳои гуногуни Федератсияи Россия бо ҷои корӣ таъмин намудааст. яке аз самтҳои асосии раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Tojikiston дар вилояти суғд ин бо кор тариқи субъектҳои хориҷагӣ дорад ки иҷозатномаи хадамоти муҳоҷиратро доранд, яъне бо кор таъмин кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Tojikiston дар хориҷа фаъолият намуда истодааст ва то имрӯз 2 субъекти асосӣ яъне ЧДМ Мирзо Вака ва ҳамкорӣ дар Аврупо ки фаъолияти худро то имрӯз идома дода истода новобаста дар давраи бемориҳои коронавирус ва то имрӯз идома дода ва аз ҷониби ин субъектҳо аз ҷониби ҳамкорӣ дар Аврупо дар давлатҳои Аврупо 12 нафар ва аз ҷониби субъекти хоҷагидори Мирзо Вака 44 нафар то имрӯз шаҳрвандонро дар шаҳрҳои Москва, Санкт-Петербург бо кор таъмин намуданд. тариқи филиали агентии бо кор таъминкунии хориҷа ки дар вилоят қарор дорад дар асоси шартномаи тарафайн раёсат тавонистааст сокинони вилоятро дар якчанд шаҳрҳои Федератсияи Россия бо ҷои корӣ таъмин намояд. онҳо асосан дар корхонаву хоҷагиҳо бо кор ҷалб карда мешаванд. мо дар ҳамкорӣ бо имрӯз филиали агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷа ки дар филиали он дар вилояти суғд дар шаҳри Хуҷанд қарор доранд шартнома доранд субъектҳои хоҷагидорани ширкатҳои Москвагӣ ва Ростови Лабидон, яъне ОПЕК, Химпек ва Озон худи як ҳафта пеш намояндагони ширкат аз худи ҳудуди вилояти суғд дар якчанд шаҳру ноҳияҳо презентация маълумотнокии ҷои коршон пешниҳод карданд ва то имрӯз аз ҷониби ин филиал 91 нафар шаҳрвандони мо бо ҷои кор таъмин шуданд дар шаҳрҳои Ростови Лабидон, Москва, Борбардор, яъне упаковщик ва дӯзани халтадӯз дар заводи яке аз заводҳои цехҳои шаҳри Санкт-Петербург. طبق اطلاع مسئولین در برابر آنکه بیشتری ساکنان کشور با فدراسیون روسیه با مهاجرتی مهنتی میروند امروزها به جمهوری‌های قزاقستان و آمریکا نیز بیشتر شده است. ما همچون شهروندان جمهوری تاجیکستان همچون مهاجر چخیلی که اساسا دولتی قبول کننده مهاجران از جمهوری تاجیکستان فدراسیون روسیه هست، بعد جمهوری قزاقستان همچون مهاجر در جمهوری قزاقستان فعالیت کردند و از زمین ماه مارس سال 2022 با تشبث سفارت جمهوری تاجیکستان در بریتانیای کبیر توانستیم یکچند شهروندان رو با یکی از شرکت‌های بریتانی برای تامین نمودن با جای کاری
یعنی سوهی کشاورزی یکچند شهروندان جمهوری تاجیکستان رو با کار تامین کردگی باشیم و این هم در یک مرحله اول از ولایت سوخت زیاده از 80 نفر با قید گرفته شد و مرحله اولی آنها 40 نفری آنها علاقه در ویلک بریتانیا در ویلک بریتانیا کبیر با کار تامین شدند و روزهای نزدیک ممکن اگر با گفت و شنیدها باشد با جمهوری کره ممکن رابطه دو جانبه رابطه کاری ممکن تامین کرده شود. соли ҷорӣ раёсати хадамоти муҳоҷират дар якҷоягӣ бо филали бокортаминкунии хориҷӣ ба великобритания 40 нафар сукунони вилоятро боҷои корӣ тамин намуданд ва дар назар аст ки рӯзҳои наздик 40 нафари дигарро низ сафарбар намоянд. ин раванд марҳила бо марҳила бештар хоҳад шуд. дар толури маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд ҷаласаи фаъолон баргузор шуд. дар он як масъала натиҷаи фаъолияти соҳаҳои мухталифи шаҳр дар 6 моҳи аввали соли равон ва вазифа барои нимсолаи сеюм баррасӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки дар ин давра дар шаҳри хуҷанд 10 коргоҳи нав таъсис ёфта, аз ин ҳисоб 105 нафар боҷои кори доимӣ таъмин шуданд. Духтурои оилавӣ ва дигар намуди духтурон 29 нафар боҷои кори норасоӣ дар шаҳр. дар муассисаҳои соҳаи тандурустии шаҳри хуҷанд дар умум 147 нафар кормандони соҳа намерасанд. дар ин бора вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон зимни натиҷагарӣ аз бурду бохти соҳаҳои мухталифи шаҳр дар 6 моҳи аввали соли 2022 маълумот дод. мо як пешниҳод кардаги будем шарта ки агар дар шаҳри хуҷанд ягон марказе набошад шаҳрие ки ҷамъ кардани омор муассисо ҳастанд. беморхонаи рақами 1 марказҳои саломатӣ 1 то 6 аст. ҳар як ҳамин оморчи яъне ҳисободиҳанда аст дар раёсати тандурустӣ аст. агар дар шаҳр набошад омор дуруст намешавад дар соҳа. ҳозир дар бораи норасоии кадрҳо дар соҳаи тибби оилавӣ гап задаи шумо тибби оилавиро ман як бор дигар мегӯям ки имрӯз роҳбарои муассисаҳое ки дар соҳаи тандурустӣ кор мекунанд афзоиши аҳолиро нигоҳ карда норасоии кадрӣ метавонад ки мутлақ нодуруст аст. имрӯз мо воҳиди коре ки дар мақомот ҳаст ҳамонро нигоҳ карда норасоии кадрӣ метавонем барои яъне агар афзоиши аҳолиро ба инобат гирем воҳидҳои кориро ҷудо кардан ин вобастагӣ дорад аз яъне гофшунадии мақомот. шӯъбаи молия маблағро нигоҳ мекунад воҳиди кори зиёдатӣ мешавад дар соҳаи тандурустӣ بعد در وقتی که ما نرسد اگر همون اولاد هم در باره نورسوی کادر میگیم برای چی ما پرابلم سوالت تندرسی را گفتم به یک پرابلم جدی است. امروز از طرف وزارت دولت سپارش هم به وزارت تندرسی است هم به مقامات است هم ولایت شهر نوریه. اگر ما این خیلی امور پیشنهاد کنیم 5 ساله دو پرابلم نورسوی کادری را در سوال تندرسی حل کردن نمیتونیم. برای خواهش میکنم که یک بولگه بینید که 148 این یعنی جو درست نمیوید. дар толори маркази фарҳанги шаҳри хуҷанд ҷаласаи фаъолон баргузор гардид. дар он як масъала натиҷаи фаъолияти соҳаҳои мухталифи шаҳр дар нимсолаи аввали соли равон ва вазифаҳо барои нимсолаи дуюм баррасӣ гардид. иттилоъ дода шуд ки дар ин давра дар шаҳри хуҷанд 10 коргоҳи нав таъсис ёфт. аз ин ҳисоб 105 нафар сокинон бо кори доимӣ таъмин гардиданд. шумораи коргоҳҳои хурду миёна бошад ба 177 адад расонида шуд. соҳаи саноати шаҳри хуҷанд дар маърузаи муовини раиси шаҳри хуҷанд мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. ном бурда оид ба истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар ин давра ва содироти он ба хориҷи кишвар маълумот дод. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ бо назардошти истеҳсол ва фурӯши обу барқ ба 647,3 миллион сомонӣ баробар гашта нисбат ба ҳамин давраи соли сифарӣ 74,1 миллион сомонӣ ё 12,9% афзоиш ёфтааст. аз ин миқдор ба маблағи 191,8 миллион сомонӣ ба хориҷи кишвар содирот карда шудааст. он нисбати нишондиҳандаи ҳамин давраи соли гузашта 26% афзоиш ёфта барои рушди иқтидори содироти шаҳр заминаи устувор мегузорад. аз ҷониби 92 коргоҳҳои истеҳсолии шаҳр ба маблағи 157,4 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид. ин шумора дар қиёс бо ҳамин давраи соли 2021 26,4% зиёд мебошад. маҳсулотҳои истеҳсолии коргоҳҳои шаҳри хуҷанд ба монанди армуғонҳо, маҳсулоти заргарӣ, собунҳои хонагӣ, пойафзоли бачагона ва ғайраҳо ба 16 давлатҳои муштаракулманофеъ содирот мешавад.
собиқадори матбуоти тоҷик Фазло Атохоҷаев 75 сола шуд. Ба ин муносибат дар идораи рӯзномаи вилоятии ҳақиқати суғ ҷамъ омад доир гардид. собиқадорону кормандон ва шогирдони соҳибҷашн ҷамъ омада аз хизматҳои шоисаи ӯ дар рушди соҳаи матбуоти тоҷик сухан карданд. вай журналисти навкорми таҷрибадорми нафақахӯрми бояд ҳамеша қадри қаламу суханба расида намояд кор. эҳтиром ба касбу суханро Файзулло Атохоҷаев барои насли ҷавони журналистика ҳамешагӣ талқин мекунад. Вай дар соҳаи матбуоти тоҷик зиёда аз 50 соли умри худро сарф намудааст. дар матбуоти замони шӯравиву истиқлолият кору фаъолият намуда то ба имрӯз барои иҷрои рисолати касбиаш содиқ аст. даври шӯравӣ як вақт як намуд нишондодҳо буд барои журналистҳо. як доираи муайян буд ки аз ҳамин ҳарчанд қонуни матбуоти даври СССР буд, ҳоли қонуни матбуоти худи ҷумҳурии мо қабул нашудагӣ буд, набуд, як қонун амал мекард. дар асоси ҳамон журналистҳо фаъолият мебурданд. агар имрӯз ки муқоиса кунед даври замони истиқлолият журналистҳо як нав озодӣ дод. ҳамон вақт ҳам озодӣ ба номаш буду, лекин муқоиса кунем фарқаш ниҳоят калон. мана ҳозир қонуни матбуоти худи миллӣ мо амал мекунад. аз доираи фаъолияти ҳар як журналист, ҳар як рӯзноманигор муайян шудагӣ. соли 1992 замоне ки дар Хуҷанд иҷлоси 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, Файзулло Атохоҷаев ба ҳайси сармуҳаррири рӯзномаи ҳақиқати Ленинобод ҳозира ҳақиқати суғд фаъолият дошт. аз рӯзҳои аввали иҷлосия гурӯҳи мухбирони парлумониро иборат аз 7 нафар ташкил намуданд. рафти иҷлосияро ҳамарӯза инъикос намуда мардумро бо қарорҳои ба имзо расида ошно мекарданд. баъд аз раиси шӯрои олӣ ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шудани Имомалӣ Раҳмон дар бинои комиҷроии вилоят, ҳозира мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати вилоят, гурӯҳи мухбирои парлумони моя даъват карда ба ҳузур пазируфта бисёр суҳбати самимӣ барпо карданд ва гуфтанд ки ман ба ҳақиқати Ленинобод бовар дорам. ҳамин суханашон бо мана агар имрӯз ки муқоиса кунем то ҳамин вақта ҳамин сухани ҷаноби олӣ ва журналистҳои ҳақиқати суғд содиқанд, идомадор содиям, ба кори инҳо барор мехоҳам. собиқадори матбуоти тоҷик Файзулло Атохоҷаев 75 сола шуд. ба ин муносибат дар идораи рӯзномаи вилоятии ҳақиқати суғд ҷамъ омад доир гардид. собиқадорону кормандон ва шогирдони соҳибҷашн ҷамъ омада аз хизматҳои шоистаи ӯ дар рушди соҳаи матбуоти тоҷик сухан карданд. Аминҷон Шарифзода аз номи кулли кормандони рӯзнома соҳибҷашнро табрик намуду ба ӯ меҳрномаи аҳли кормандони рӯзномаро супорид. дар ҳамин марҳила бо як мавқеи устувор, мавқеи созанда, як сохтори асосии идеологии бузурги ҷомеая нигоҳ дошта, дар ҳамин мавқеи ҳукумат нигоҳ доштан, ин кори саҳл набуд. ин пеш аз ҳама аз роҳбари ҳамин идора вобастагии хеле калон дошт ва аз ин хотир мо ба ҳамин хизматҳои бузургу мондагори устод ҳамеша бо ифтихор номи устоди арҷманд Файзулло Атохоҷаевро ба забон мегирем ки тавонистанд ки дар ҳамин марҳила бо мавқеи устувору созандаи худашон ҳамин обрӯю эътибори рӯзномаи моро нигоҳ дошта тавонанд.
файзулло атохоҷаев аз солҳои 1989 то 1994 вазифаи сармуҳаррири рӯзномаи вилоятии ҳақиқати Ленинобод ҳозира ҳақиқати суғдро бар ӯҳда дошт. хизмати ӯ махсусан дар замони нооромиҳои солҳои 90 асри гузашта назаррас мебошад. вай аъзои иттифоқи журналистони ССР ва аъзои иттифоқи журналистони Тоҷикистон мебошад. дар баробари устоди касби хеш будан инчунин дар зиндагӣ низ ҳамчун инсони комил соҳиби обрӯву эҳтиром мебошад. дар зиндагӣ ҳамчун журналисти бузург ҳам дар оиладорӣ кӯҳи бузурге ҳастанд ки ба офатҳои гуногуни арзу само тоқат мекунанд. ягон бор шикояте накарда буданд, намекунанд шикоят. ҳамеша сарбаланду хурсанду ва аз зиндагии худ қаноатманд ҳастанд. соли 1993 бори аввал ман ба идораи рӯзнома қадам наҳодам. устод маро ҳамчун шогирд пазируфтанд, ба кор гирифтанд. он вақт ба ҳайси сармуҳаррири рӯзнома дар идора фаъолият мекарданд. дар давоми фаъолияти корӣ мо тавонистем аз устод бисёр чизҳоро омӯзем. дар таҳрири маводҳо, дар ҷобаҷогузории сарлавҳаҳо, дар ороиши саҳифаҳои рӯзнома ба мо маслиҳатҳои хеле муфид медоданд. ҳарчанд устод имрӯз ба синни 75 расида бошад, ҳам аз хома, аз суханронӣ, аз навишт дур нестанд ва имрӯз низ ҳамин рисолати худро давом дода истоданд ки дар ин ҷода барояшон барорҳои эҷодӣ таманно мекунам. файзулло атохоҷаев дар тарбияи шогирдони зиёд низ саҳмгузор мебошад. дар идораи рӯзномаи вилоятии ҳақиқати суғд ӯро ҳамчун устоди кордону маслиҳатгари хеш эҳтиром мекунанд. зеро файзулло атохоҷаев то имрӯз низ рисолати касбии худро иҷро намуда пайваста мақолаҳояш дар расонаҳои иттилоотӣ чоп мешаванд. дар китобхонаи илмии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ду толори махсус барои омодагии донишон ба озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ташкил карда шуд. акнун бо фароҳам омадани шароит донишоне ки мехоҳанд дар озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ ва илм фуруғи маърифат иштирок намоянд метавонанд ба ин ҷо омада адаbiyoти заруриро пайдо карда мутолиа намоянд ва дар чунин озмунҳо иштирок кунанд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи баргузории озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва илму фуруғи маърифат дар китобхонаи илмии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров толори алоҳида барои нигаҳдории китобҳои тавсиявӣ ва ҷои нишаст барои мутолиаи довталабони озмунҳои мазкур ташкил гардид. дар рӯзи ба истифода додани толори мазкур ректори донишгоҳ Аюб Усмонзода, шӯъри халқи Тоҷикистон Фарзона, намоянда аз кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва устодони донишони донишгоҳ иштирок намуда аз шароит ва имкониятҳои фароҳам овардаи он дида намуданд. аз сони боздид гуфта шуд ки ҳамаи шароити хуб барои хоҳишмандон фароҳам оварда шудааст ки донишён метавонанд фаровон аз адабиёти гуногун истифода намуда ҳам дониши худро пурра гардонанд ва ҳам ба озмунҳои гуногуни эълон гарида омодагӣ бинанд. донишгоҳи давлатии Хуҷанд ҳамасола дар озмунҳои ҳам шаҳриву ҳам вилоятиву ҳам ҷумҳуриявӣ ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд, вале мо бо ин дастовардҳои онҳо қаноатманд нестем. ман гумон мекунам ки маҳз таъсис ёфтани ҳамин аслан нияти мо ҳам ҳамин аст ки то шоҳҷоиза расем, аз байни донишҷӯёни мо, докторанту устодони мо ба шоҳҷоиза расанд ва ман гумон мекунам ки аз ин баъди таъсис ёфтани ҳамин ду толор муваффақият аз мост ва ҳамеша кӯшиш мекунем ки тамоми он низомнома тибқи низомнома талаботҳои низомнома ҳар чизе ки талаб карда мешавад мо барои иштирокдорони амин ду озмун дар ҳамин толорҳо фароҳам орем то ки ғолибони мо боз ҳам бештар шаванд. иттилоъ дода шуд ки дар фонди умумии китобхонаи илмии донишгоҳ беш аз 250 000 китоб мавҷуд буда, аз ин шумора 83 548 адабиёти илмӣ, 125 082 адабиёти таълимӣ, 8626 адад адабиёти оммавии сиёсӣ ва 32 288 ададро адабиёти бадеӣ ташкил медиҳанд. дар баробари ин 385 рисолаи илмии устодони донишгоҳ ва 1824 фишурдаи рисолаи илмӣ низ нигаҳдорӣ карда мешавад.
ҳамзамон таъкид карда шуд ки барои ташкил гардидани ин ду толор дар давоми як сол беш аз 10 000 китоб харидорӣ карда шуда ин иқдом идома меёбад. Донишҷӯён бошанд ин иқдоми пешгирифтаи раёсати донишгоҳро амри зарурӣ шуморида баро назаранд ки ташкил ёфтани чунин толор метавонад шумораи донишҷӯёнеро ки мехоҳанд дар озмунҳо иштирок намоянд бештар мекунад, зеро тамоми адабиёти зарурӣ барои хоҳишмандон фароҳам оварда шудааст. имрӯз яке аз иқдомҳои беҳтаринро дар донишгоҳи мо бароҳ монданд ки кушода шудани ду толори фуруғи субҳи доноӣ ва илм фуруғи маърифат мебошад. Ин толорҳо беҳтарин як иқдом буд, саривақтӣ буд аз тарафи ректори муассисаи давлатӣ донишгоҳи давлатии Хуҷанд бароҳ монда шуд ки донишҷӯён метавонанд мисол мо омада дар инҷо омода шуда дар ҷумҳурӣ рафта ҳамун ҷойҳо дар ин озмунҳое ки таи 2 сол шуд чандин солҳои охир дар қаламрави ҷумҳурӣ баргузор гардида истоданд, метавонем иштирок карда бо сари баланд ҷой гирифта омада ҳамин ҳам номи донишгоҳро, номи факултетҳоро, албатта илми тоҷикро баланд бардорем. Пас аз боздид аз толорҳои алоҳида роҳбарияти донишгоҳ бо устодону донишҷӯён суҳбати самимӣ доир намуд. Аснои суҳбат зикр гардид ки давоми 4 сол мешавад озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва таи 2 сол мешавад ки озмуни илму фуруғи маърифат дар саросари кишвар дар сатҳи баланд ташкил ва баргузор шуда истодааст. Дар давоми ин муддат шумораи хоҳишмандоне ки дар озмунҳо иштирок карда истоданд бештар мешавад. Мақсад аз ташкил ва баргузор намудани он ин ҷалби насли наврасу ҷавон ва калонсолон ба китобу китобхонӣ ва бо ин васила соҳиби маърифат намудани онҳо арзёбӣ карда мешавад. Ҳамзамон дар идомаи суҳбат шоири халқии Тоҷикистон Фарзона низ ба сухан баромада оид ба аҳамияти китоб суханронӣ намуда онро як махзани бузурги илму дониш маънӣ дод намуд. Дар 6 соли равон ба бойгонӣ байни идоравии ҳайати шахси шаҳри Хуҷанд 1203 дастхост ворид гардидааст ки аз ин шумора 404 алваш аз идораво коргоҳҳои хориҷа мебошад. Ба ин идора аслан шаҳрвандон барои гирифтани маълумотномаи собиқаи корӣ ва музди меҳнат ариза мекунанд. Моҳи июли соли равон аз таъсиси бойгонии шаҳри Хуҷанд 40 сол пур мешавад. Дар ин ҷо ҳуҷҷатҳо оғозан аз соли 1944 ва ҳатто пештар аз он низ нигаҳдорӣ карда мешавад. این کتاب‌های ما خودی و فرزندمون با عزیز نگاه می‌داریم، احتیاط می‌کنیم که یگان خیل وای نشود، ندارد. سون اگر بناگذار دیگه باشه دیگه اکارخون ها می‌بیاد، ما همون گفته یا و کلی می‌کنیم یا وای می‌کنیم. بسته از گای من یه حالی کوشای، هم یه حالی کو از گای نگاه داشته، خوشی که با بسته می‌مونیم. احتیاط می‌کنیم که نه افتاد. бо эҳтиёту тартиби муайян нигоҳ доштани ҳар яке аз ин ҳуҷҷатҳо аз вазифаҳои аввалиндараҷаи саодату ҳамкоронаш маҳсуб меёбад, зеро ин ҳуҷҷатҳо таърихи наздик 80 соларо дошта сол аз сол аҳамияти бештар пайдо мекунад. дар бойгонии байниидоравии ҳуҷҷатҳои ҳайати шахсии шаҳри Хуҷанд маълумотномаҳои гуногуни шаҳрвандон маҳз дар асоси факту рақамҳои ин ҳуҷҷатҳо омода карда мешаванд. фондҳои тиллои ҳомоҳай якум фонди Горпромторг, Горпишиторг, Швейни фабрика, обувной фабрика, инҳо аҳама фондҳои тиллои мо ки ҳамин шаҳрвандон мебиён мо асосан собиқи корӣ меписанд ва музди маош меписанд. маълимаҳо мебиён ки мо ва ҳамин одама ҳуҷҷатшон ё номи ҳамун муҳаллашон менависанд, меброранд ки ҳамин одам ҳамин ҷо зиндагонӣ кардаги буданд, ҳамин корхона кор кардаги будану номи муҳаллаи мемонем гуфта. мо барои ҳамун шаҳрвандонам хизмат мекунем. шаҳрвандон ба ин ҷо асосан барои гирифтани маълумотномаи бойгонӣ оид ба тасдиқи собиқаи корӣ ва музди меҳнат муроҷиат менамоянд. бинобар гуфтаи масъулин солҳои охир шумораи нафароне ки мехоҳанд нафақаи худро аз дигар давлатҳо бигиранд зиёд шудааст ва барои гирифтани ҳуҷҷати лозима ба бойгонӣ муроҷиат мекунанд. яке аз онҳо Абдураҳмон Ахмедов сокини 70-солаи шаҳри Исфара мебошад. аз соли 1975 то соли 1988 дар яке аз коргоҳҳои шаҳри Хуҷанд фаъолият намудааст. барои ба даст овардани маълумотномаи пурра оид ба фаъолияти меҳнатиаш ба идораи бойгонии шаҳри Хуҷанд муроҷиат намуд. من سالهای از 79 تا برهم خوردن بجب در همین لنوباد اتحادیه استحصالی بجب کار کردیم. با بایگانی شهر خوجند برای اون مراجعت کرده ایستادم که من میخوام در رسیه فرزندانم زندگی میکنه از آنجا به پنسیون برایم. برای همین از اینجا این سپرافکای بایگانی ها گرفته به رسیه برده
از اونجا به نفقه برموندنیم. در 6 ماه سال روان با بایگانی بین اداره حجت‌های هیئت شخصی شهر خوجند 1203 درخواست وارد گردیده است. از این شماره 404 درخواست از اداره و کارگاه‌های خارجه وارد شدند. از شماره عمومی مراجعت‌ها اوید گرفتن معلوماتنامه بایگانی درباره تصدیق سابقه کاری و مزد مهنتی شهروندان در سالهای فعالیت کاریشان به قید گرفته شده، به 990 درخواست جواب مثبت و به 79 درخواست جواب منفی داده شده است. 194 درخواست دیگر باشد در حالت اجرایش قرار دارد. اساساً شهروندان برای تصدیق سابقه کاری و معلوماتنامه‌ها اوید مزد معاش در سالهای فعالیت کاریشان در تشکیلات و اداره‌های حجت‌هایشان در بایگان نگاه داشته شونده مراجعت می‌نمایند. از خارج کشور از جمله از فدراسیون روسیه، آلمان و سابق دولت‌های اتحاد شوروی نیز مراجعت می‌نمایند. مراجعت شهروندان سری وقت اجرا و قانع کرده می‌شود. سال روان از تأسیسیابی بایگانی بین اداره حجت‌های هیئت شخصی شهر خوجند 40 سال پر می‌گردد. آن 16 ایول سال 1982 تأسیس یافته است. در اینجا حجت‌های گوناگون اداره و کارخانه و تشکیلات‌های گوناگون شروع از سال 1944 نگهداری می‌شود. حالا آن دارای 185 خزینه بوده. شماره پرونده‌های نگهداری شونده 64727 عدد را تشکیل می‌دهد. بنابر معلومات агентии об و ҳавосанҷӣ пакосанаи 10 июл дар шаҳри хуҷанд ҳавои офтобӣ пешгӯӣ карда мешавад. ҳарорати ҳаво рӯзона аз 33 то 36 даража ва шабона аз 25 то 27 даража гарм мешавад. бинандагони гиромӣ мон шаҳри хабар гузор шуда ки давоми ҳафта ба вуқӯъ пайвастанд ва кормандони шӯъбаи иттилоъотӣ омода манзури шумо номдоранд. то барномаи навбатӣ тансият ва хонобод бошед.